салому дуруд мегӯем ба ҳар яке шумо тамошобинони барномаҳои Коментшо ки ман Неъмат Салимзода онҳоро пеш мебарам. дӯстон, мо пайваста дархосту пешниҳодҳои шуморо барои боз ҳам беҳтар кардани барномаи худ мегирем ва барои ин аз шумо ташаккур мегӯем. ба ҳамин хотир имрӯз мо мехоҳем барномаро бо чеҳракушоии як нафаре оғоз намоем ки қариб ҳар яки мо онро дар кӯчаҳои шаҳр дидаем ва барои санъаташ ӯро рӯҳбаланд кардаем ё умуман ба вай нигоҳ накарда ҳушамон бо телефон банд аз наздаш гузаштаем. лекин аз ин гуна корҳо ӯ наранҷидааст, зеро сурудхонӣ барояш лаззат мебахшад. бале, мо имрӯз дар бораи нафаре нақл мекунем ки дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд бо аккордеон сурудхонӣ мекунад ва сурудҳои шодравон Аҳмад Зоҳирро бештар замзама намуда диққати атрофиёнро ба худ ҷалб мекунад. маъмур Ҳукмонови 57сола ба ин васила зиндагиашро пеш мебарад. ӯ маҳорату садои хуб ва ҳатто маълумот ҳам дорад, аммо зиндагӣ маҷбураш кардааст то ин ҳунарро на дар саҳна, балки дар кӯчаҳои шаҳр пешкашии мардум созад. инак наздики 50 сол аст ки дар олами мусиқӣ мувофиқи табъи худ зиндагӣ мекунад. ӯ ҳоло ба туфайли сурудхониҳо зиндагиашро пеш мебарад ва ба гуфтаи худаш деги сиёҳи зиндагиро меҷӯшонад. Ҳукмонов чанд вақт дар мактаби рақами 12 микрорайони 8 шаҳри Хуҷанд дар мактаби 30 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз фанни мусиқӣ дарс медод. ҳоло дар кӯдакистони рақами 2 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ба ҳайси муаллими фанни суруд ва мусиқӣ кор мекунад, вале аз он дида дар кӯчаҳо даромади бештар ва хубтар меёбад. барои ҳамин баъди соати корӣ ва рӯзҳои истироҳатӣ бо аккордеони худ ба ҷойҳои сейродами шаҳр мешитобад то суруд бихонад. соҳиби 6 фарзанд ҳастам. ҳамсарам бемории гурда дорад ва ҳар моҳ бояд табобат гирад. тамоми маблағи ёфтаамро барои табобати ӯ ва қарзҳо сарф мекунам. дар як моҳ 2 бор аз Хуҷанд ба Диваштич меравам. дар ин муддат фарзандонам аз дуконҳои деҳа маҳсулотҳои ғизоиро ба насия мегиранд ва ман маҷбурам баробари ба деҳа расидан қарзҳоро пардозам. ӯро ба тӯи маъракаҳо низ даъват мекарданд, вале ин як замоне буд, ҳоло чунин нест. бори охир хато накунам 7-8 сол пеш ба маросими тӯёна рафта будам. ман ҳамагӣ як суруди шодравон Аҳмад Зоҳир худо бувад ёреро сароида 50 сомонӣ гирифтам. ҳоло дар як рӯз 30-40 сомонӣ маблағ ба даст меорам ва аз ин ҳисоб рӯзам гӯё мегузарад. агар дар иҷора шинам рӯзам ба пардохти иҷорапулӣ намерасад. аз ин рӯ дар чойхонаҳо шабро рӯз мекунам. Ҳукмонов ҳамеша сурудҳои Аҳмад Зоҳир, Зафар Нозим, Ҷурабек Муродов ва Афзалшоҳ Шодиевро нисбат ба сурудҳои дигари ҳофизони классикӣ ва эстрадӣ бештар меписандад ва замзама менамояд. мешавад баъзан сурудҳоро дархост мекунанд ва баъди қироати такрор ба такрор як сомонӣ ҳам напардохта мардум аз пешаш мераванд. вале маъмур Ҳукмонов аз ин нороҳат намешавад, зеро бо сурудани сурудҳои Аҳмад Зоҳир пеш аз ҳама худаш ҳаловат мебарад. сурудҳои Аҳмад Зоҳир деги сиёҳамро меҷӯшонад. имрӯз бештари мардум на номам, балки касбамро ном мегиранду мегӯянд марде ки сурудҳои Аҳмад Зоҳирро мехонад. барномаи имрӯзаи худро ҷамъбаст мекунем ва бовар дорем ки то барномаҳои дигар ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед ва дар ҳафтаи дигар дида ба дидор мерасад. рӯзҳои истироҳатро хуб гузаронед ва ҳамаи шуморо дар рӯзҳои ид мо дар хона интизорем. суроғаи хона дар кор? меравед рост, баъди рост мост, баъди мост пост, баъди пост боз рост ва ҳамин тавр мерасед ба хонаи мо шуморо интизорем. хайр.